номи принтер Epson L150. Проблемаш дар ҳамин буд ки вақте ки печат мекунӣ, ҳамаи печатҳоро фарқ надора копия ё ки через компютер чисти лист сафед мебарояд, ягон хел навиштаҷо надора. Проблемаи ира мо ёфтем дар чӣ будай? Очистка головка печатающая. Барои ҳамин мо медроем якум дар настройка ҳамин принтер худаш. Баъд аиҷа обслуживаниеро меёвем. Баъд аиҷа очистка печатающей головкиро ҳамира зер мекунем. Баъд мепурса очистка печатающей головки кас нитес пуска меҷиқем. Интизор мешем. Тақрибан 3 дақиқа вақта мегирад очистка. баъде ки очистка тамом мешавад, баъд мепурса худаш ки очистка печатающей головка завершена. Рекомендуется выполнить печать шаблон. Як шаблон, например, ки очистка буд шид, худаш ҳамаха як коғаз вай листа мебарора, например ин ҳамин хел вай агар ҳамин байни хато канда омадагӣ бошад, мега як бори дига очистка бите тоза бохушуртар тоза мекунад. Хел кандаги бошад, бояд ҳамин хато полностью якҷоя ҳамаи ҳамиҳо часпидагӣ бошад. дар ҳамон ҳолат хушрӯ тоза кардагӣ. Барои ҳамин кандагӣ як бори дига бо очисткаро сар метем, бо тозатар мешавад. баъде ки дуюм бора очистка додем, ина бинед чӣ хел тозатар баромадагӣ. сеюм борам очистка бите бояд хуб мешавад. ҳамин ду бор се бор басандагӣ мекунад. ина ҳолати якумаш, ина ҳолати дуюм.